Ew 5 stars Alisher Sharipov Fët Iskan MC Moda padar namerasa Amur gushi garmat Namerasam nasia tu idu dargi RPG Reka Падар надиди да ҳаёт рӯзи хиша ки бугум як борак падарам дил хишай тара ай мо ҷидо кард модари ҷигарбандат ина оҳи дил дора бачаи ҷигарбандат не ки ту нести бифаҳми оҳи дил ман барот мехонам ки ҳама олам бифаҳма модарат мора ҷидо карду чама гуфт бират сазовор нести даи бачаи мату падарам фаҳмидаги гапора бемор шид дар хона бистари бемор ба модарам зор шид чанд бор ҷарроҳиш кардам падарам соз нашид ай ғамои модарма касали фалак шид соату моҳо гузашт ӯ якбора бадтар шид почаҳо шайкор биромад қувваташ камтар шид хулоса ай бари мо дур шид падарҷонам ҳамиқа орзу доштам ки дар бораи падархонам чаро рафти падар